Каромат Шарипов отатай? Гӯш ки, брат, ҳамин гап ростай? Рост нестай, хеле савол ма гинес хеле. Охи, биши, куҷо рафтести? Э, брат. Сунат. Да. Нағзми ту? Дуруст, шукр, соз меша. Нағз. Шукр, шукр. Ба фикри ман, ки ин интервю як интервюи ҳама читарин мешавад, ба фикри ман, барои ин ки мардум ба известный тарин мешавад, барои ин ки мардум ба ҳама ба интересно: Сунат Шарипов ай куҷо яке пайдо шуд мобайни ним сол? Ба ози савола метун, баъд ҷавоб дед. Хуб. Мобайни ним сол да, где-то в середине 20-го года ты появился, взорвал таджикский YouTube, тоҷики YouTube ҳамаша то доди, то додиу, и все сейчас говорят про тебя, дар бораи ту. Барои ҳамин ҳама ба интересно, бугу, ай куҷо омадӣ, чӣ хел ҳамин соҳада омадӣ. Так, як бор дига салом алейкум мекунем да подписчик ои бародармон, кадом нафаре ки тамошо мекунад, дастгирӣ мекунад, раҳмат. Хуб, чӣ гуфтанем? Ма як идея омад сарда, ки ма бояд мақсад ҳамиҷада бошум. 2020, 2020 ами як мадам як чиш моменте шуд, ки 2016, 2017 буд моменте, ки ма дар Ютуб будам. Ну, к сожалению, мақсад ҳамаша удалить кардам, чизе ки буд. Ӯ шаур ма дар Германия будагӣ, мана мақсад Европада будагӣ. В дальнейшем, 20-й год, как-то мада интересно шуд, ма хостум, возможности буд, ма хостум хоҳам мақсад нишон диҳам да аудитория тоҷик, мақсад ки ман мисол ҳастам. Гуфтим гапо, ки мехостам, ки маро бишносанд. Цели ма буд, ки маро бишносанд мардум. Ба ҳамон хотир ма даромадам Ютуби тоҷик. Мехости, ки известный шавӣ? Известный, яъне, да. То есть 2020 ту шишти, гуфти, ки ман мехоҳам, ки да известный шавам Тоҷикистон. Да. Шуд, гап нест, раҳмат барои ответ. Баъд дуюм саволи мо, брат: чӣ ба именно ту хости, ки репи тоҷик, батли тоҷик бадарӯӣ? Барои чӣ именно? Барои чӣ эстрада не, барои чӣ блогерист, блогинг не, барои чӣ дигар соҳаи Тоҷикистон ба не, именно омадиву репи тоҷик ям хе кардӣ? Барои чӣ, брат? Если честно, ма намедонистам, ки дар репи тоҷик чӣ қадаре хи гап хабар буд. Ну, ба ҳар ҳоли ма да интересно шидак данный момент. Ну, в тот момент як-ду нафар буд, ки гуфт, ами батл матла ташкил, подписчик ҷамъ мекунӣ, намештарӣ мекунӣ. Ма да интересно шид, ма мисол именно ай батл сар кардам. Идея ягон кас туда гуфт? Идея ма да подсказка кардан, тамом. Ма дальше худам мақсад уже как бы уже думать кардам. Ну, был момент, который мне просто посоветовали, что вот в этом сфере как бы ты можешь набрать вот хайп туда-сюда и это. Я, если честно, не подумав, что в натуре так будет, то, что случилось. То есть ты не ожидал, что... Нет, я не ожидал. Я не ожидал от таджикского репа такого формата, который сейчас Это, есть. к этому сейчас придем еще. Да. А, як касе подсказка кард, ки ту ҳаме батла агар кунӣ, агар ту известный мешӣ, ҳам хел? Хоб, есть. Правильно. Шуд, фаҳмо. Чӣ ба ту хости батли Шон МСю Райдера организовать кунӣ? Якум савол, ин саволе ки Все мне задали этот вопрос. Чӣ ба? Если честно, было бы, по-моему, 2017 год или 2016 год, в тот момент они хотели 6 на одного, короче, выйти. Шаш ба як, короче. Батли шаш ба як, если что, там у них была шумиха, да. Да, я твой видео тоже в тот момент смотрел, короче, там Хурдамери там, короче, нам мечтали, если не забыл. Вот, а в дальнейшем как? Был такой момент, что там Барон вызов кидал, Шон МС и так далее. Я не так особо следил все это. Ну, был момент, который выходил у меня вот это, на ютубе этот видео, я смотрел. Ну, ба ҳар ҳоле, ба тоҷикӣ гап занам, мақсад гапа калта кӯтоҳ, конфликт байни ҳамо қариби 6 сол буд, если не ошибаюсь. Именно Райдер? Нет, не то, что Райдер, нет, Хезе, я имею в виду Хезе, и вот было подвал, большой подвал, типа. Хезе Авлод. О, большой подвал. Звездаи ошиқи репи тоҷик. Да, вот так можно так сказать, да. В тот момент было у них какой конфликт, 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 там сейчас бояк мебром, ҳеч организовать накард, много гонораров, там большие суммы, речь шел, да, вот. Как бы у меня был возможности, я взял это, организовал. Из-за того, что как организовал? Шон однажды победу отдал Райдеру. Райдер сказал, что, ну, Райдер, не знаю, видео не сделал, но потом Шон заново еще сделал видео, что тут он готов, он возьмет за это и сделает батл. Ман як фикри худама оиди ҳамин организатсияи ту гап мезанам. Ман со стороны, мисол, як саволи ма буд, ки ба фикри ман ҳама ҳамин савола метиҳад буд: чӣ ба пешаи батл ту қатъи ӯ договор подписать накардӣ? Мисол, ба юридический моментоша ту медонистӣ, ки ту иқа суми калона расход кардиву чӣ ба договор подписать накардӣ? Чӣ ба ай тарафи, гӯем, худта обезопасить накардӣ, худта, тарафи худта нагирифтӣ? Мисол, юридический моментоша фикр накарда иқа суми калона одо роӣ кардӣ, барои чӣ? Ин саволи туда ман як ҷавоби хуб метиҳам. Одамое ки, мақсад, бифаҳманд, агар бидонанд, ки мардакӣ чиай, сухани мардакӣ чиай, ман албатта хиёл мекунам, ки бисёриҳо маро мефаҳманд правильно. Кӯчае ки ман калон шудагим, круге ки круги май, мо на слова ҳамдигар қати, мақсад, сухан ки мекунем, мо кормонро буд мекунем. Моро ягон боре нашуда, ки, мақсад, ягон кас ҳаста. Одамое ки подводить мекунанд, в любой случай ягон момент мешаву, но ба ҳар ҳоле, вақте мо сухан ки кардем, сухани мардакӣ мо даместем и круги мо дада. Мақсади гап, ман фикр кардам, ки ӯ одам одами известный ай, ӯ одами, мақсад, реперай, звездаай, ӯ мара фреб намекунад. Мақсади гап, фаҳмидӣ, мара пул гуфт, мақсад, гуфти ӯ гапо на чек гуфтум шона, на кеш гуфтум, на чи дигар. Буровардам, шоп шоп буровардам, додам пула, правильно? Ну, ма айваё чӣ ажда доштум? Фикри тиқатина, ма чӣ ажда доштум айваё? Айваё ту мехости, ба фикри ман, ки ӯ как по договору батла соз кунанд, батли соз кунану, мақсад, и як ду противостояние буд, ду зарбае буд, ки 5-6 сол, 5-6 сол репи тоҷик ҳамин чизаш дат доштанд. Ту представить кун, 2016 чӣ хел хайп шида буд. Весь Тоҷикистон, одаме ки вообще батла интересоваться намекард, весь Тоҷикистон медонист, ки Шон МС 6 ба 1 мекунад. Ӯ весь Тоҷикистон аз 2016 реально хезон ба по хезон, ҳама на слуху буд. Ба 2020 на танҳо мухлисоишон ва ҳама чӣ карданд, ки ожидать карданд, ки як ду зарбае мешавад, ки реально мекафона ютуба. Ба фикри ман, хуб, фикри ту ҳам ҳама хел буд, ки ту ҳамин чизе организовать кардӣ, бале? Суроб, ман тада як савол дига метавонам. Бахши, ки ман тара савол дисам, интервю тайне, ки ман тада ту бояд ма интервю бигирӣ. Ну, ба ҳар ҳоле, саволи ман да ту чиай? Ты как зритель, не как рэпер, не как там другой, там, эти, там, пятый, десятый, да, как рэпер, о, как зритель. Как ты вот думаешь, что они должны были делать в этот момент и что ты ожидал? Ман, рости гап, как зритель, ҳам со стороны гири, агар якумаш, ки вообще боварӣ надоштам, ки ҳам чиз мешавад. Чӣ хеле ки уже бовар надоштед? Вообще бовар надоштам, ки ман фикр кардам, это все фуфло. Озе чӣ хеле ки хайп кардан, ҳам хел 2000 чи Шон хайп кард, я тебя тогда особо не знал, тура ман намешинохтум, не ки ман фикр кардам, тура қати Шон кадом гапе кардагӣ, аку со стороны ман как зритель. Ну, мало ли, да. Ки ҳозир ҳамира хайп мекунену тамом. Мисол, ба ҳамин гап бо чӣ хеле ки пайдо шуд, мурд, мемурад, ки баъд яке медаром, ки реально батл шидеста. Мисол, ба равай не, ки ман намедонистам, ки ман тамошо кардагӣ нестам батлаву. Ман да гуфтам, ки безеби бад кардага. Ай Тоҷикистон одамое ки дар даруни батл буданд, Шон мегӯянд, вообще батл накард, ҳичи накард. Хуб, ма як дига да як саволи ту ма пурра ҷавоб метиҳам. Саволе ки, мақсад, гуфти, тайваю чек нагирифтиву пула, мисол, чӣ бироварди додӣ, ман саволда пурра ҷавоб метиҳам. Хуб, ман ваёро ҳамчун инсон гуфтан, як ҳам тоҷик, ҳам як репер, як ҳам звезда, ҳам як одаме ки, мисол, творчество доранд, дар чишон труд доранд, яъне меҳнат мекунанд дар репшонам, дар соҳае ки худшон ҳастанд. Мисол, ман ҳамчун ҳамин хел одам ҳисоб карда, ваёда, мақсад, ман пула бироварам додам бе чек. И як демаш, мардум бисёраш мегӯянд, ки э, сина, ту да жалость давид кардеси, типа, короче, ам пули расход кардагӣ, так мешинамада гуфта. Не, ма аҷа чӣ гуфтанем? Тем более бе ягон зритель, бе ягон одаме ки медро дурияму санъат, дурияму зал батла тамошо кардан, бе ягон спонсор, ки ягон кас на xбету, на номша чизак чика, на инами чизое ки ҳаста, мақсад, меган, таги ссылкара будрои зора мекунанд. Мақсад дигар, ман ягон каса чӣ кардагӣ набудам дар онҷа. Ман худам лично ӯ қадар пуле ки ман додагим, ӯ бояд ку натури бояд як хеле мекарданд, ки мухлиси мара худ ман не, даже организатсия, мухлиси худшона бояд ваё довольный мекарданд. Инами кама чиз ответ дата. Ту ман дози савол доде, ки ман чӣ ждать доштум. Ту худат чӣ ждать дошти ҳамин бача? Ма ждать доштум, ки ҳамин 6 соле, ки байни ваё негативи, мақсад, был, прессе буд ку, амуро, мақсад, як меҷимонан, амо ютуби Тоҷикистонам хеле меҷимба, фаҳмидӣ, переворот меша репи тоҷик да, фаҳмидӣ. Ма гуфтам, агар Шон, агар ба шарте мекард, Райдер чёткий кард. Но ба фикри ман, и як тарафи дигар бигирӣ, это бизнес же, брат. Как-никак ты делаешь бизнес, ты вкладываешься во что-то, ты ждешь отдачи оттуда. Барои чи ҳамин мақсад, ки ту фикр карда будӣ, ки реально ягон договор кунам, не ки, но точнее, ту фикр карда будӣ, ки ягон договор кунӣ, ё ки гуфте, ки ман пацанам, гапа, ман мужикам, дар гап меистам, ворам хи гапшонда меистам, гуфта ҳамин? Ман ҳамин фикра кардам, ман ҳамин раҷа доштам. Кардӣ, ки о дар лафзшон меистам, то есть ту намедонисти, ки подводить карда нашуд? Мисол, ман хезера ҳамчун мардуме, ки бачаҳое, ки мо подвале меган, ҳақ, репи ҳақ мегуфтан, ҳамуша рӯз мехондан, мақсад, ма то ҷое ки барона мешиносум, мисол, ма гуфтум, ки ин хезе авлоду, мақсад, хезе ҳамаш ҳамашам ё, мақсад, одамои чиам бугум, тайхи на слова, мақсад, ҷавоб меган да. Ма ба ҳамин хотир гуфтиу гапҳо розӣ шидам, бигем, ки бе ягон хеле ҳамчун пацанский гуфти, мисол, ҳамчун мардонавор ма бировардам, байламара додум да ӯ. Лекин ман ма ждать накардам ин кора, то что взаимно что получается. Понял. Чанд сум батли Шон Райдерда общий расход кардагӣ? Общий расход ма сомонӣ қати мегумуд, хай лучше. Ушаву рӯз рубл 130 сомон буд. Ҳамун шаву рӯз 1000 рубли русӣ 130 сомон буд. Ма 100 000 сомон расход кардагим, около 100 000. Ну, типа того, короче, 600-700 тысяч шуда. Получается, ту ҳамон қасума расход кардӣ, ягон чи получать накардӣ? Нет, сухту сӯзондумш ку, даргондумш. Ну, баъд нашод чиз, мара мардум бисёрш мегӯянд, ки ту ай ҳамуҷа, мақсад, пулта дастаташна кор кардаги, як гала видео кардум, обращение, ҷангу ҷанҷол шуд. Ба худо қасам, агар баъди интервю ман нишон метавам, дар таму торшида студия медонем, ҳамаша мебинем, чанд сум доход омада. Ҳамун доходе, ки ҳамун видео омадага, 17 доллар, 20 доллар омадага ҳамун видео, бовар мекунӣ худат? Я, ман бовар мекунам, брат. Ман барое ки дидестам, ки ман как со стороны одам дидестам, ки ту рекламный контракт надорӣ қати ягон кас, мисол, фаҳмидестам, худи Ютуб монетизатсияш қа бисёр намебирад, ман ира медонам. О, нашуди чете бо баҳтар гап мезанем. Как шахсият, как инсон, ҳамчун инсон, ҳамчун шахсият, Шон МС дар фикри ту чӣ хела, кияй? Ҳамчун ма ма дига ҳеч мара не волнует, мақсад, подписчики шайвай, мақсад, мара болельщик шайвай, чӣ мегӯян, фанат шай, мара ягон чӣ мега. Барои чӣ ки ма уже фикр ма пешакӣ неву, фикр ма карда, ма мегӯм да, як дар бораи як кас, мисол, ма уже вақташ дар, мақсад, фикр мекардам дар бораи Шон, ки вай мардаки зурай, то есть вай фақат ғарибо камбағал мардакай, лекин ба ҳар ҳоле фаҳмидем, ки вай истифода мебарам ҳамун мегуфтагиҳои ҳамо, ки ман номашон нагирам, ғариб меган, мақсад, муҳоҷир меган, мардума, ҳамун одамое, ки абсолютно ки ҳамро поддержка мекунам, ба худо қасам, ҳами ҳамонро фреб мекунам одам. Ну, шахси, ҳамчун шахсӣ, мисол, ҳамо чизе ки личность вай ман намедонам, ки вай чӣ хел одама, қати вай нашинам, чой нахӯрдам. Ура ту всё равно қати кор кунӣ, уже маълум мешавад. Ну, ман фақат WhatsApp и так далее, ҳамин чизо қати гап задагам қати одам. Баъд ман фаҳмидам, ки вай номард будагай, вай мард нестай, вай то сухан мекуна, дар суханаш ҷавоб наметиҳад, боне ки айвада айми обу сухой мебуро мера, танаш қоқ мебуро мера. Бо ман жалза давить ки мекунам, мардуми худмон беҳад жалоба, мақсад, жалса вақта давить мекунӣ, зиқ мешаванд да. Инами ҳози ма, мисол, ҳо, ма як видео мекунам, ма як видео мекунам, дар видео вложить мекунам сума, мара меган ин нодида, мақсад, нодида дар вертолёт парид, нодида дар навҷа рафт, хиша нишон дод таги Парижа и так далее. Агар ма як лопаткара дар сари кифтам бигирам, ягон ҷо бишинам, зора кунам, нола кунам, мумкин мара баъд дастгирӣ кунам. То есть ба фикри ту, ҳамақа корҳои безеб мекунад шон, ҳамақа подводить мекунад мухлисои худша, бо поддержкаш мекунанд, барое ки ӯ жалость давить мекунад, ҳамахел? Ҳамихел так получается. Ва шикарна, шикарна, пули нормальный кор мекунад ӯ. Ма то ҷое ки ма фаҳмидам, мара гуфтам, ӯ натури пули нормальный кор мекунад. Ну, барои чи дар жалость давить мекунад? Барои чи як клипи нормальный намекунад дар мухлисош? Барои чи як высший сорт клип ёки як треки хити нормальный намекунад? Фақат ами як Пеши компютер даштаги аст, фристайл ҳамихи пеши пешкаш. Охи, то кая ту қа пул кор мекунӣ, бояд чата вкладывать кунӣ? Охи, ту да саҳми хита дар реп бимонӣ. Охи, ӯ то что ӯ видеое ки ту аст ба телефону, ба ягон обычный видео, уно манӣ намекунам. Ма лично агар мухлис ҳамон одам мешидам, ма ӯ дига чира требовать мекардам, мисол. Гап нест, брат. Ҳози, мисол, ту дар гӯяд ки ҳамон кас бигӯяд, ҳамон касе ки тира намешиносад, бигӯяд: «Акам, шунем, седа чӣ хеле относиться мекунӣ?» Ту чӣ мегӯӣ в двух словах? В двух словах? Кия? Ака, се се ҳарф бигирам, агар се буква бигирам, агар Брат, инҷа мо да цензура нест. Чорта, короче, мешавад да мурғ. Не, ман чӣ бугум дига? Ман ҳам чизе ҳаст, ман ура мегум. Мара пускай, мара пускай чизе мегам, бугам, ман чизе ҳаст, ман ура мегум. Охи, чӣ ба ҳамин шона, на самом деле, гуфти мо, чихе ки ман гуфтам, ҳама корҳои, ҳама корҳо мекунанд, ҳама чӣ мекунанд, все равно мухлисош дӯст медоранд. Не ки ман недавно, чанд рӯз пеш, видео бировардӣ, ҳамаша нашуд, ҳам шон гап зади, нашуд чӣ ки ӯ ваъда кард, ки бояд раундоша роӣ кунад, ӯ ваъда кард. Хел ҳамаша по полочкам, ман полный тамошо кардам видеора, ҳамаша по полочкам ту гуфтагӣ. Баъд комментариҳоша хондам, ки реально уже мардум Фаҳмидестиям, не фаҳмидестиям. Уже бисёрӣ все равно ака нафаҳмидаистанд, ки охи гузарон, слишком баъд гузарон, ки на аку мардум фаҳмидаистанд, ки буда, чӣ хеле мухлисоша использовать мекунанд. Реально комментариҳои туда бисёри поддержка тарафи туда. Барои чӣ тарафи ма дае, ки вақте со стороны, агар, мисол, ман ҳамчун зритель, агар, мисол, ман тура тамошо мекунам ё ки шона тамошо мекунам, со стороны агар тамошо кунам, мегӯм, ки блядь, натури ҳамо одам фреб кардиста. Барои чӣ ки маълумай, гуфти як акай додарае, ки дурӯғай ку, ки дар рӯш дурӯғай ку, лиқоб дора ку, дар пара шиштаги як қатиш, леки вай ҳар хел одам намебина вай. Барои чӣ ки фанатои вай дига намебинанд он лиқоби вай дар параш, ҳамун дурӯғша ку, дар пеши гаштаеса, дар пеши ҳамун камера вай намебинанд тенша. Ана мардакое, ки, мисол, мефаҳманд ку чиай ҳаёту, мисол, ма дар жалость давид намекунам, мисол, мардакан, ки мардакан, ҳамчун ма дар кӯча калон киштаган, мисол, мардаке куҷа медонанд марди чиай, мардагари чиай, сухани мардаки чиай, ӯ одамо мефаҳманд, ӯ одамо мефаҳманд, ки ҳамин кор натури инаиш дурустай, инаиш нодурустай кори ҳамо. Фаҳмидӣ? Мобайни ту Райдер чӣ хел конфликт шид? Ба фикри ман, ман видеора надидам, оне ки ай гапҳои худат, ки тура ҳақорат кард, ман видеои туда дидам. Чӣ ҳақорат кардам унҷа? Чӣ ба мобайни шумо конфликт шид? Чӣ ба хел як мобайни шумо чӣ шуду, тура гап зад, ӯ тура гап зад? Рости гап, ман як видео кардам баъди батл, буквально, короче, як 2 рӯз ё ки як рӯз гузаштагӣ буд баъди батли Шону Райдер. Ман ҳамуҷода видеоямро тамошо кардам, ки дар видеош гуфтестае, ки ма скрытно съёмка кардам. Худаш бадани худаш: ма камера дуровардам, съёмка кардам, ман намештарӣ кардам, ма ита кардам, ма ута кардам. Фаҳмидӣ? Баъд мара қаҳрм кард, ба ман пагош ответный видео кардам, гуфтам: «Эйса, гӯшка, ту мардак ҳастӣ, мақсад, пул ёфт мешава. Пуле ки шумо гирифтеву полный аму хезетон дуромаде, бепул шиштеда, аму Кингсаул, мақсад, дуромаде, шиштеда, батл ташкили пашкилитон кардан, накардан, намедонам, зато кардантон полиам атхайда, амуҷа дуромаде, батла омаде, с уважением ҳама тафаррут кардем, шиште, пула додумтона, батла, мақсад, гузарондӣ. Ту чӣ хел хиёнат мекунӣ дар договори мо, ки ман гуфтагим иҷозат неста камера, телефон? Ту мара занг задӣ, гуфтӣ, ки гуфт: ман телефонро қатъин бидрорум. Ман гуфтам, ки текст ма яке мебинам. Ман гуфтам: майлаш, хай, ту бидрор, худ чарай дера. Гуфтам: дигаш надрорам. Гуфт: майлаш. Ну, ба ҳар ҳоле видео кард, ки ман съёмка кардам. Фаҳмидӣ? Баъд ман амира қарм кард. Мақсад, ман гуфтам: қадар қатъи ман, қадар шумо дар ҳамкорӣ, мисол, дастеша рафтам, бемухлис кардам батла, мисол, шумо да пула додум, ту реклама гуфти, реклама қимата дар формулаи чия зад, короче, хай, чӣ киту, короче, ма дастеша ваюда рафтам, пули калона додум. Ӯ гуфти гапо, пула ёфт меша. Самое главное, мо уважение, ки дар байни мардбачаҳо дорӣ, дар байни аудитория дорӣ, вай ёфт намеша. Ина, мисол, ман мерам, ма да уже, мисол, да, откровенно скажу, похуй, понял? Ман мерам, авқот ман мехӯрам дар уҷа, бо ханда, мақсад, ужин ман мекунам, мерам, бояд зиндагӣ бешам даши, ман зиқ намешам барои ӯ дига. Просто уважение, ки ту дорӣ ку, бароям дӯстам пуле гирифтагӣ, уважение дар байни мардбачаҳо терять мекунӣ уже дига. Мақсад, ҳичи гуфта, хай, худаш доказать кард уровеньша. Шон мсира як Коротко гуфти, ки мурда. Райдер чи? Я балаболи дига вайша хубо. Балабола? О. Ха, Шонда чанд сум додим, Райдер чанд сум додим между нами? Шон ай Райдер зиёд гирифт пул. Чанд сум? Ну, Ман фаҳмидам, ки 50 000 сум, роста? Хай, ҳаст, ҷо ман цифрша намегум. И пускай в тайне, короче, будет. 50 000 сомон примерно гуфтем. 50 000 сомон омада гуфт, не ки мо қатъиу чахчах кардем, як определённый сумма додум шонаву. Ну, Райдерда чи? Райдерда камтар додуму, лекин ба ҳолате ки то что там вай реклама зад, ӯ рекламара ма агар мезадам, ма қариби ними расход ма мебуровардам. Мара предлагать кардак. Як чанд тай дигаш ки инека сум метумта, ноқа сум метумта. Касал шуди, брат? Касал шуди? Чота овозо гирифтагӣ мазад нест. Ами як чанд рӯз пеш ами як камтар қапидай, камтар грипп қапидай. Не корона, бро. Не, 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 не. Маскара накунӣ? Не, не. Трам корона, корона. Корона, корона, даст назад. Да, ай ту, ай ту. Гуфтан она ки дина хай уже ин батл меброя, вақте ки интервью меброя, может быть, батлои ту меброя на русском кади. Мо ма как ведущий, специальный гость будам. Реально организация да гап нест. Чӣ хеле ки организация кардӣ, на высшем уровне, ҳамаш на высшем уровне буд. Реально молодец. Мо насиб бо Москвада худмонам организация мекунем, батлора ташкил мекунем, бо якдигар кати ҳамкорӣ мекунему. Мақсад конкуренция накунему, мо ҳамкорӣ кунем, ки ҳар ду муда ҳаматарафа. Правильно, правильно. Агар мисол ин ҳами хе чӣ хеле ки фикри та ҳаста, ку ҳамиҷада фикр, агар мардами худ монда ҳами фикр боша, ки мисол ҳами як тоҷик худмона мисол дастгирӣ кунем, мисол даст ҳамдаст бошем, муҷа як ҷо мо як круге мешинем, ки мисол чор панҷта мисол чӣ дора, 4-5 миллион подписчик дора, мо мешинем, баъд мегӯянд, ки ту чӣ коре кардӣ? Мисол, ман мегӯм, ма организацияем, хеле мисол батл матл ё ки мисол хайна блогер не, мисол продюсер да и так далее. Баъд мепурсанд, ки чандта подписчик дорӣ? Баъд гуфти ӯ гапҳо, ки 80-та ё ки 70-та меги, баъд мегӯянд 80-та, 70-та ка мегӯянд, баъд ту мегӣ, ки не, дона, короче, та фаҳмидӣ. Так что айб нео, чӣ хел бугум, дастгирӣ боша хубтар. Мо кӯшиш мекунем, ба худо қасам, кӯшиш мекунем, ки ҳами моро тамошо кунанд. Ту барои чӣ мекунӣ ҳамин барномата? Ки тура тамошо кунанд, аудитория развивать шава, калон шава, правильно? Ма ҳам ҳами хе мехоҳам, ки маро тамошо. Значит, ҳама кори мо ба хотири просмотраву ба хотири подписчик, ба хотире ки бинанд мардум, ки ҳастай одамое, ки мисол творчество хушонда як развиваться кардисиян, рафтесиян, кӯшиш доранд пеш рафтанда. Ози пеши ту, брат, биёяду як бор дигар шом бугӯяд, ки ман медонам, ки мехоҳӣ, ки закрыть кунем вопроса, гӯя, ки Суннат, илтимос, ман тура подводить намекунам, як бор дигар батл мау ям каси дигар организовать кун, ту чӣ мегӯӣ? Ни в коем случае. Барои чӣ ки ӯ ҳоҷияй ку, ба як қавле ӯ любой кор аст, ӯ мулои замонавӣ шуд, ба фикрам гуфти, ки ну не, ма натури чӣ гуфтанем, шона ма любое время барои кори кардагиш, ну, ҳар як мардак барои кори кардагиш ё ки ирӯз, ё ки паго ҷавоб мега, худ райдершам боша, худ вайшам боша, ман хаша мегум. Аки ман намезанам шаво, просто хай ягон чӣ савол метиҳам, ҷавоб мегирам. Дам кори кардагиш тамом, ҷавоб мегум, ҷавоб бите, тамом. Любой намудши боша, любой намудши боша, ҳами Питер ки биёя, ки Москва биёя, разница нестай. Кадом ҳами аймо давлати ватани худмон берун буроя, мақсади гап, ҷое ки мисол ман дар Россияем, агар ман худам Тоҷикистон бурам, ӯ албатта ҷавоб мегӯяд дар кори кардагиш дар Тоҷикистон. Ман, мақсади гап, бародар, таъриф намекунаму, ҳастай мардбачаҳое, ки маро правильно мефаҳманд, дар бари ма ҳастанд. Так что ман тоқа нестам, ман дорум мисол ака, бародар, одамое, ки маро любое время поддержка мекунанд, маро правильно мефаҳманд. Одамое, ки неправильно дар ҳаёт ку, ӯ ҳам хе криво рафтан мегиранд, яъне мактаби шон омада назар дорум қати хезе. Нашод Райдер, хай, гуфти, ки ӯ балаболай, ӯ не, ки ман фаҳмидам, ки нашуд оилат ҳақорат кардагиай. Баъд ту чӣ ӯра гуфтӣ? Ҳақорат кардӣ? Не, ман ҳақорат накардам, ман просто биромадам, гуфтум, ки то что мақсад ҳар як чиз аст за пределы, мақсад, фаҳмиди, за пределы биромадан дар кор нест, ҳамаш гарант дорада дар худаш. Ура и гапа мумкин, ки мардакҳои хуб бифаҳманд, одамое, ки чӣ мекунанд, семья, фамилия, и чизо ҳамаш дар семья дохил да. Вай фамилияи мара, отчествои мара, падари мара, мисол, бобои мара, фамилияе, ки мисоли фамилияи ма и Шарипуфо, медони, мақсад ҳамира, мақсад, ҳамаша ҳақорат кард, фаҳмиди, намхи наглым образом. Мара, мисол, оскорблять кард, фаҳмиди? Ман вая худша кардам, вай оилаи мара кард, мақсад, семаи мара. Мара ҳамҷа қарм кард, мақсад, дигар ман чӣ гапе гуфтум, ман уже гуфтум, ман уже дигар медони, уже дигар короткий слово гуфтум ку чиай. Мнение ӯ, именно худаш Райдер, мада дар кор дигар нестай, барои ки ӯ доказать кард дважды, ки то что ӯ номардай. Видеоро гуфт, запись кардам як бор. Не, гуфт, ман запись кардам, короче, запись кардаги ман ҳаста, гуфт, съёмка кардагим дар батл накарда будай. Бодам мардум ваъда дод, ки дар каналаш мепартоям, мардум тамошо мекуна, пешкаш мекуна, бо напартофт. Уже мардум бояд бифаҳма ку ки кард, чӣ кор кард. Ӯ ваъда кард, сухан кард. Хай, нашуд, ҳамин бачаҳо ними программа нашавад, Шону Райдер. Бля, да, мне вот честно, сейчас настроение вот это падает, честно. Мне вот не по кайфу про них спрашивать. Понимаю, но чӣ ба батла ту гирифтиу сӯзондӣ? Чӣ ба тамошо накардӣ? Ту реально тамошо кардагӣ нестӣ? Ман реально як раундша тамошо кардагим. Баъд ҳамун рӯзи батл ватсапда мара як додар занг задагӣ буд, тамошо кардиста будум. Ман, рости гап, ӯ як говное ҳаста, ки то ҳозира буш дар бини ман мондагия, бигем, фаҳмидӣ, натурида. Ӯ шармандагӣ буд. Ман ӯро агар мепартудум, ӯ батл не, ӯ як шармандагӣ буд, ба номи Алло. Бо авторский задан. Бо тем более авторский қабида буд, медони, ҷа дар таво, короче, ҳамин хеле хеле кардам, тайёрӣ дидагиан да, ҳамо ҳардаш, ҳамин хел ҳардаш, мисол, як гапа шидагиан, ҳамин корро ҳамин хел туғрӣ кардагиан, ки ман бояд залал бинам ҳаминҷа, фаҳмидӣ? Специально гуфт, мара чанд кас гуфт, даже курги худшон мара занг задан, гуфтанд, ки иҷа, короче, ҳамаш тайёрӣ кардаги будан, туда сюда. Ӯ идеяра мара ягон кас надода. Не, Литвин просто авай мошинша сӯзонд. Ман фикр кардам, ман даже гуфтам, ки ман ранги Литвин кардестам, не ки ман пул аз, масалан, жёсткий диска сӯзондестам, ҳамон чизе ки ман дар онҷа вкладывать кардагим, полный ҳамин хел знание, ҳамон чиз мада, мақсад. Видео копия дора бу? Надора копия. Чӣ ба тамошо накардӣ? Хуб, говноро ки тамошо мекунам? Ман изо мекашам ро тамошо кунам. И намехостум, ки мардум Жёсткий диска ай Тоҷикистон овардан специально? Ӯ жёсткий диска ма дар уҷа пул додум, бо мара гуфтан, иҷо овардан, бо ай Москва пул додум, такси нанимать кардам, гирифт, овард, Питер овард. Ҳамун рӯз получать кардам, ҳамун рӯз бурдум, сӯзондумаш. Ҳамун саҳар гирифтамаш, чтобы мардум дар балабол набурам гуфта. Як ҳафта, медонед, чор панҷ бор ам диск омад, рафт Тоҷикистон, омад, рафт. Жёсткий диск карантин буд, даже ҳамун лётчикорам даже намоданд, хеле кардам, чишон пуран, самашон буфурам, омадан, паридан, обратно рафтан, ҳамин хел надодан шуно. Баъд итог, короче, овардан, сӯзондумаш. Фаҳмам. Хай, темара куштем. Туда як савол: ҳамун батла, мисол, ту як раунд шад гулять карда буд ку дар Ютуб, агар тамошо карда бошӣ. Хорошо, чор мисраша майлаш. Одамое ки вокруг дуромадагӣ буданд, ҳамун батл иштирок кардагӣ буданд, катиш дар Тоҷикистон кати ягонта шишта будӣ? Уҷа дар ҳамин шиштагия одамои шиштагӣ, ман уже вақти организатсия шумо, ба фикрам, Москва да. Не, вақте ки батла гузарондем дар Тоҷикистон, одамое ки дар ҳамун батл иштирок мекарданд, ай батл берун биромадан, я тарафти қадар гашти, катишон ягон одаме буд, ки дар ҳамун батл иштирок кардагӣ буд, нақлат кардан, мақсад, чӣ гап буд, чӣ гуфтанд там? Гуфтанд, это самый худший батл в истории. История рэп таҷика, да? Потому что не, Райдера гуфтан, сос кард, Райдер более-менее сос карду, не ки Шона. Охи, айшон гуфтестам, ку 5 сол ждать доранд батла. Ту мобайни 5 сол дар худ, охи, ту медонисти, ки самый главный батли ту дар ҳаёта. Ман савол ма, ту там уже ту да гуфта будиям, ту худ амира по кайф буд амура тамошо кунӣ баъди ҳамиқа гап? Не, ку со стороны зрителя гирӣ, ба фикри ман, наоборот, агар мебуромад, агар бояд медиданд, ки чӣ хел карду, чӣ хел относиться карду. Но со стороны ман тура мефаҳмам, ман тура мефаҳмам, ки ту иқа сум вложить. Ман озам тааллуқум дар мегирад дурунда. Охи, тура ман мефаҳмам, ки иқа сум вложиться кардӣ, кори кардагии ту правильно. Ту агар ира с одной стороны мепартофтӣ, ту ягон фоидаи чӣ намедиди, на сум, на монетизация, на реклама, на чӣ. Эмоцияи тура ман мефаҳмам, не ки ай ма ай тарафи ранги мухлис со стороны бугӯем, марам, мисол, я бы хотел это посмотреть, что он сделал, потому что ма иҷа и темада маам ҳастм. Ҳамат гӯш кунед, бародаро, там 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 кадоме ки мада метове. Агар батли Шону Райдера агар шумо тамошо мекардед, мумкин ки то ҳозира хобтон намемурд, дил беазурак мешидед, да, короче, барои чӣ ки ӯ батл Реально батл набуд, ӯ шармандагӣ репи тоҷик буд. Ман ӯро набуровардам. Бисёриҳо мара раҳмат гуфтанд, ки набуровардам. Ваяма хай, кадоми мара мефаҳма, ба фикрам, ки уже худаш мефаҳма, зинда боша. Кадомиш намефаҳма, дальше продолжать мекунем. Ба 2020 ба, точнее, вообще дар репи тоҷик ту як батле карде, ки самый грандиозный, самый лучший в плане организации, ай ҳама хайповый батле, ки ту организовать кардӣ, и батли Ралику МБ дар мобайни як моҳ 600 ҳазор просмотр гирифт. Ба фикри ман, хеле результата даже доди худори накарда, ба фикри ман. Возможно, Может быть, ошибаюсь. Возможно. Но это реально на высшем уровне было. Бугу ки, брат, бисёр темара затягивать намекунему. Чанд сум расход кардӣ, чанд сум доход диди ҳамин батл? Ралику МБ. Ай батл ма, ай батли Ралику МБ ма ягон доходи грандиозный надидам. И то ҳозира даже ҳамо пули расходе, ки ҳамуҷа Чанд сум расход кардӣ примерно? Примерно 600 амихи тоже ҳамисла. 600 700 ҳазор? Ну, Ралик даже достиг ҳамо расходи батли и дутачира. МБ иқа чӣ мега, ки ман сум нагирифтам нашуд батл, ин гап роста? Чӣ нагирифтам? Сум нагирифтам, мега, гонорар, и роста МБ? Не, чӯ, гирифтагия вай, гирифтагия, чӣ гирифта неста? Ки нагирифтам. Не, вай мақсад, ки кам гирифтагия дар назар Но дорад. Гирифтагия. Ӯ момента як гап занам, браҷон, МБ полностью каналаш дар замин буд, бигем, фуғуш мешуд. Уже про МБ забывали, да, например, то, что он ничего не делал, да, ҳеҷ кор накарда буд. Ӯ гирифт, вызов дод, ӯ мардак вызовша қабул кард. Хай, ӯ мардак просмотр дора, подписчик дора и ном кард, бигем, МБ идам басандай 20 000 подписчик зиёд омадаш ами баъди батл. Идам так что считаю, что чтобы он ном кард да худаш биромад, тем более қадар қати як одаме зад, ки одам подписчик дошт, одам мақсад як гала мухлис дора, мухлиси бисёртарин. Ралик мега, ки ай батл ма 1 миллион сум кор кардам, и роста? Возможно. Ва иҷо омад, як гала кори хуша дошт. Мисол, ба ҳар чанде агар ман, мисол, чисто агар ба коғаз, ба коғазгарӣ мекардам, мисол, может быть, ӯ чӣ намекард, не ки михай. Ба ҳар ҳоле, ҳамчун мо ҳамдигарфаҳмӣ кардем, барои чун хай мардбача будае, сравнение шону дигаву дигаш, райдеру дига дига, мо қатъиё ҳамдигарфаҳмӣ кардем. Ӯ мардак омад, достойно выступать кард, корша буд кард, мо даст ҳамдигариро ҷиқидем, қати хайрхиш кардем, ӯ рафт айдами зиндагиш. И не потому, что то, что у него там мухлис бисёре, ма вай тариф мекунам, потому что он мардакӣ кард, мақсад. Чӣ ба пеш батли Ралику МБ ту медонисти, ки батл худаш, то что ҳамон вақти коронавирус дар Ралик омад, мисол, авария дар ғалти қадар и хайп буд, ту медонисти, ки батл хайп, самый просматриваемый батл дар канали ту мешавад, чӣ ба ҳамунҷа спонсор наёфтӣ пешай батл? Рости гап, иҷа чӣ гуфтанем, матда, браҷон, ма спонсора нежелательно было кофтан именно. Ну, у меня не было такой мысли, чтобы я вот эти ставки там, пожалуйста, другие там, там ссылку там, комментарий там, хеле набуд да фикри мада. Ма конкурс, як гала мара меган, реклама биё, ака, конкурс мара бизани, қасум да, қасум да, ман немегум. Определённый сум қати агар, мисол, мада интерес боша, мегум, давай, ну, ба ҳар ҳоле нежелательно, да, вот это все, это реклама кардан. Ози туда ҳамун одаме, ки комментария дуру мегӯяд, компанияша номаша намегирем, ту медони, ки ставки ай ҳама известный, ман медонам, ҳамун биёя бугӯя, ки ман қати ту контракт кардани, ту реклама мекунам қатиш. Барои чӣ мекунам, ки ман ҳозир ба наздикӣ як проекти хуб дорум, ба фикрам, уже гуфтагием та Лас Хит и промоушена хуб. Барои ҳамон ки ман спортивный чӣ карданем, мисол, контентҳо, мақсад, чӣ меган ша, то есть турнир монданем, дигаву дига чӣ монданем, вай связано спорт, связано с этим, со ставками, да, и желательно мои расходы покрывает хотя бы эти. Саволи дигари, брат: барои чӣ якбора ай батло переход кардӣ боёда? Ҳозир ман дидастам, ки ту промоушн кардасти Ласхит, уже сайтат ҳаст, уже заявка ҳаст, ба фикрам, наздикӣ ба уже бояд организовать мекунӣ, мебурӣ. Чӣ ба ай батл якбора бояда гузаштӣ? Чӣ сабаб шид? Ки тада подсказка кард? Ай куҷо фаҳмидӣ, ки уҷада пулай, суммаи, просмотрай, ҳамин чиза як бор нақл кун. Не то, что там суммай, ма за қафои сум намедавум, ба хотире ки сум бояд мара букова биёва. Ты бизнесмени, брат. Намедавӣ, не ки в любом Ну, случае в любом случае. Ты да, агар ҳама вақт расход кунӣ, невыгодно как. Невыгодно в данный момент, но бои без правил — это так, что там все смотрят. В данный момент кипиш, ҷанг, разбор, короче, конфликт и ҳама чи чизе просмотра дорад. Баъд, мисол, ма чисто айдуми пулу, айдуми, мисол, хайпуша, просмотрашам не бигему, со стороны мақсад ма дар кӯча бисёр моментҳое буд, ки корча зани, короче, ҳам дигара, фаҳмиди, толповой ҷанг, там туда-сюда, страдать кард, мисол, одаме ки, мисол, қувва дорад задан, ки бисёрӣ заданаш, мисол, ҳам хеле моментҳо буд да, чисто, мисол, уличный там бигем. Ну, ман мехоҳам, ки спортсменҳое буданд, пацаное ки, мисол, буданд, метонистанд, мехостанд двигаться кунанд, лекин возможно надоранд. Мисол, мисол, ҳама да доступно Як нест да. поддержка. Я поддержка, мақсад, молодёжи худ мондаву молодёжи дигар дам ки боша, марҳамат, буроe, вопрос, конфликт, чизе ки доред, дар дуруи октагон, мақсад, перчатки одета, как по правилам ММА, мақсад, решать кунед. Реперорам организовать мекунӣ? Любой каса мекунам ман. Кира мехоҳӣ мондан? Ту қати ки мероӣ? Ина ма тира савол додистам. Дина мо қати МБ батли чида будем? Батли мада. Батли чида будем, на русском ҳамаш буд. Ҳамунҷа чахчах кардем, агар бошад, мне это интересно. С МБ там один один, да? Можно. Он шест мега, ки 6 моҳ ма мега машқ мекунам, бара баъд. 6 моҳ аввал машқ мекунам. О. 6 моҳ машқ кунам, агар баъд чӣ хел мешавад? Пир мешам ма, бугу. Ман таги сина мерам. 6 моҳ вай кунад. Не, мисол, як моҳ, 2 моҳ мешавад машқ кунем, мисол, и ба фикри ман хайп. Не, и не обязательно там, чтобы ты конкретно пошел и там пахал там в зале. Не, хотя бы месяц должен. Хотя месяца подготовка хотя бы. Нормально, да, подготовка. Я не против, я организую это. Организую. Ина МБ агар хоҳӣ як Ина вызов. Батл накардем, барои ки батл уже темаш муд мадан интересный, а? Но бой я чизи нава. Ман метавонам худ ма Санҷидан, да? Санҷидан бойда. Короче, МБ тайёр ша, ина ма организовать мекунам. Ты ответ ждать дораи мардак, вызов додад. Face to face, баъд дар чиз мекунам, дар пресс-конференция ма face to face мекунам, правильно? Гап нест. Так, а, дальше продолжаем, брат, тогда. Да, ҳози последнее время да YouTube хайповая тема и про бои Абдурозиқ ва Хасбик. Ты, брат, Догистон рафтӣ, ты, брат, Хасбика дидӣ, чӣ кардӣ нашуд, ҳамин чӣ ба ту мисол ба фикр кардӣ, ки ҳамира ту бояд организовать кунӣ? Бугу моментҳое, ки мо, мисол, мухлисон намедонанд, ҳамонро якбора бугу, ки чӣ хел, чӣ ба нашуд ҳамин кор, чӣ ба ту рафти Догистон, чӣ хел Хасбика дидӣ, чӣ хел приветствовать кард, накард, ҳамин гапҳоя. Хасбик чисто, короче, як одаме аст, ки бигем, хай, ӯ, мисол, одами касалиай, ӯра мо ягон гапи, ма лично худам ягон гапи тоти гуфта наметавонам, но ба ҳар ҳоле, хай, ӯ миллати мо нест, мара ранги миллати худмо приветствовать накард, бигем, мешаву, но ба ҳар ҳоле, хай, салом алейк кардем, қатъи чахчах кардем, нашуд бой, мисол, ҳамаша чахчах кардем, чанд сум сусу. Но фикри ма, плани ма дар иҷа, мисол, именно ҷанг ду одама, ду ками, мисол, ду касалера ҷанг мондан и кори ма нестай. Ма лично любой мардагира не приветствую, да, мақсади гап. Барои ҳамун хотир иҷа чӣ гап буд? Ма гуфтам, ки максимально шумо шоу мекунед пресс-конференсияда, рӯзи бой мебуроед шумо ҳардуд, ту дар тани вай, короче, на чиз мекунӣ, як костюми, мисол, ҷомаи зардузира, короче, дар тани Хаспик мепӯшонӣ, кира, мақсад, гуфтум. Абдурозиқ. Абдурозиқа минени ма буд, ки, мақсад, қати барон гап задам, ки ма даже Негматов қати гап задам, ки мо ҳам шумо ҳам шоу каданем, даже мо фикр, агар мардак бошанд, подтверждать мекунанд ҳами гапа. Ма гуфтам, ки ма ҳам шоу каданем, ки ҷанг намешапанд, як ба як хунрезӣ намешад дар оҷаву. Ну, ба ҳар ҳоле, ту дар тани вай, короче, ҷомаи ҳами ҷомаи тоҷикӣ, чиста, миллати хумо, мақсад, мепӯшонӣ, вай дар тани ту, короче, ҳамун чизои хушонавона, хеле папаха мапахшо намемонанд, ту ҳофиза, ту ҳофизи, мақсад, кира гуфтум, як бай мехонӣ, ӯю рақс мекунад, лезгинка, дасти ҳар тами бардорем, пулотона метиҳем, мере. Инами хеле фикр буд мада. Баъд Хазбика, ҳози Хазбика баш менеҷерш Асхаб шудаги, Тамаев. Вай менеҷерш нест. Нест? Не, не. Хати Аваев? Ӯ посредника. Посредника? Ӯ мара гуфт: «5 миллион мети, бо бой дар канали ман мебро», гуфтеста. Ма гуфтам: «Ти чо, что ли?» Барои ма хестам, Махачкала рафтам. 5 миллион дар ҷое даваю? Конечно. Абдурозиқ чанд сум гуфт? Гап зади қати барон? Қати барон ма гап задам отдельно, у прямой эфир дама, мисол, личности, мисол, переписка кардагем. Ма барон да гуфтам, барон мара гуфт, ки та кира хасби карӯзӣ ки, хасби карӯзӣ ки исша мо фикр мекунем, гуфт. Мақсад, чиста бизнес ай, гуфт, мо мешинем, дар ин бора маслиҳат мекунем, чақчақ мекунем. Мисол, ма чанд мегӯм, мисол, рафтан исусу. Ма гуфтам: «Хай, расход омардантона исусуна ба кала мегирам», гуфт. «Барои мо рафтан, гуфт, проблема нест». Ма гуфтам: «Хай, мақсади гап, чақчақ мекунем». Гуфтем: «Давай, гап нест». Барои ма барафтам Догистон, ман розӣ будам даже 500 ҳазори ҳар дашта, мақсад, битам, просто буран шоу кунан, ҷанг не, просто буран шоу кунан, буран биравон. В общем, нашид. В общем, нашид. Фаҳмом. Як саволи важный, важный ба фикри ман, ҳама ин чиза фикр мекунам, ман состояние как як мухлис, як одаме, ки ман вақте ки намешинохтум, мада интересно буд: ай куҷо ту иқа сум дорӣ? Барои он ки агар як мухлисе, ки медрояд, видеои тура тамошо мекунад, мегӯяд: «Сунат кадом миллиардера? Сунат ай куҷо иқа сум дорад, иқа спонсорӣ мекунад?» Мисол, иқа минус дарафти, батлои чонурай деқати, батлои мби урал иқати минус дарафти, миллион миллион. Мисол, ай куҷо иқа сум дорӣ, брат? Кадом бизнес дорӣ, кадом доход дорӣ, бугӯ. Бо худодод мегам, баҳс накар, ту баҳс кардеси. Не, хорошо, это шутка был. Не, натуре ман ҳамчун як рами чӣ хеле мумкин, худ мумкин бизнесмен бошӣ, ман чире ту мумкин пул кор накунам. Не, ман бизнесмен нестам. Хуб, хорошо, ман обычный коригарам, ҳамчун коригаре, ки, мисол, мебиём, меҳнат мекунам, кор мекунам. Ман, мисол, то дина рӯза худам кор мекардам, пахат мекардам. Аки, мисол, набошад, ки дастом дар кисам мекардам. Мисол, ҳамин моментое ҳаста, ки мегӯянд ку, без сложности ягон чи достиг намекунӣ ту. Агар одам пунктуальный шава, мақсад, полностью, мисол, вложить кунад душа, аз сидқи дила ҷуда кор куна, соҳиби ҳама чӣ мешава. Мақсади гап, ма, худоро шукр, алҳамдулилло, нуни ҳалол кор мекунам, бе ягони хеле лишний движение, ки там сусу. Спонсор надорам ман, спонсорам акамай, акае ки, мисол, родной акамай, короче, акамай, ки мара дастгирӣ мекунад дар любой ҳолат. Акай родной май дастгирӣ мекунам. Мисол, мо кор мекунем як ҷо, мо зиндагӣ мекунем як ҷо, мо акаду дарем. Ҳамин любой ҳолата мара дастгирӣ мекунад. Ин ҳамиқа кор. Спонсор ман надорам, ҳамчун як коригарам, ки ойлик даям марам. Чанд сум кор мекунӣ? Ямада хе чиста, мисол, ойлик ма бугум та ё ки, мисол? Ту ғайр аз ойлик охи ягон бизнеси дига дорӣ? Бизнес не, хай, ҳаста, ки мебиёд доход. Хай, бизнес аю. Хай, считаем, что так. То есть як в любом случае кадом бизнеси дорӣ, ки бо Может доход быть. мебиёрад? Хай, может быть, ҳаст. Официально чӣ кор мекунӣ? Официально ма старший як компания, ки, мисол, мо уже 10 сол, 11 сол шуда кор мекунем напрямую. Ма старший чизм, короче, технадзор и прораб, можно так сказать. Короче, раиси. Ну, раис неву, чӣ хел бугум, хай, момент меша, ки, мисол, Управлять мекунӣ? О, управлять мекунам. Уже 200, 250 одам управлять мекардам моменти буд. Чанд сол шуд дар Питери? Ма 11 сол мешавам, даже 12 сол қариб. Хай, ойлики чанд сум нагуфти як муддат? Пускай это будет секретом, хорошо? Хорошо, хай, ман мегӯм цифроя примерно, Хоб. бугӯ, дуд 50 000? Не. 100 000? Не. 150 000 примерно, охи? Да. Ай 100 то 150 000. Хуб. Чӣ гап нест, соз кор мекардай ту. Хай, беқаша метавон гуфти, ки Дар ин интервю ҳама ози ту вообще ай ма саволе, ки ози ман метам туда, следующий вопрос, ай ма ожидать надорӣ, не ки ин савола ман худам додан да переживать кардестам. И гапе, ки ози саволе, ки метам, мобайни мардум да кам кам як дисе кас ман да гуфтагӣ айда, ки ҳамин гап роста ё дурӯғай. Савол ҳамин ай, ки, брат, мобайни мардум, в народе ходит слух о том, что ту фарзанди худораҳматӣ Каромат Шарипов. Мешиносӣ Каромат Шарипова? О, мешиносамаш. Ҳамин гап ростае? Дурӯғе, серьёзно. Ба ози ягон хештона? Хешам нестай, хешам нестай. Ягон связь надоред? Ягон связь Каромат надорам. Шарипов. Просто фамилия, то есть, может, Шарипов там, и все связано, а так Рост гуфтести? Ба худо гуфтесам, ма ягон хеш табор нестам, ма қати одам. Ман одама фақат видеошо тамошо мекардам, худ раҳматила. Мигрантура вай мекард. Не то что барои мигрантура дастгирӣ карданаш, ӯ мардак правильный буд. Ака, чи мақсад? Слухи ҳамахе буд, ки, короче, Каромат Шарифи худораҳматӣ оташай, короче, ӯ рафт Тоҷикистон, гузашт, и сумое ки дар Москва мондагай. Да, шонем си. Кардесай, батл кардесай. Нет, нет, это все как бы дуруға и бар дуруға. Ма натури, ну, ма отам зинда. О, худо ак мақсад умжа дароз кунад, зиндаи отам. Ма чанд ота надорам, як ота дорам, зиндаи, мақсад дигам, тамом. Модар ма, мақсад, зинда не, ким ҷудоам бароли. Ма як кӯдаки, мақсад, бигем ки хе хе да, короче. Хай, гап дуруғ бошад, гап нест. Трек меброя ё не? Чӣ хел трек? Ози масира фош мекунам. Ма як трека гӯш кардам, ки Гап нест. Хуб. Ма ту ма дар як демкара мондӣ, ҳичка намедонад, ки бояд броядам трек. Ту мекуниша ё не? Рости гап, ма нежелательно, чтобы вот именно чтобы все знали пока, потому что ма даже репам, реп не моё, если честно. Просто ма мехостам доказать кунам, ки мисол дар репи тоҷик, мисол да ми репи тоҷик основной доказать кунам, ки не самое главное там это пятое, десятое, как они там пиздят, да, некоторые там. А самое главное то, что, например, если я потрачу там 2 миллиона в клипе, то есть, да, или там делаю охуенный клип, значит, я то, что говорю, это где я делаю, понимаешь? И это то, что в моем клипе и в моем треке. Это все в моем жизни, понимаешь? Естественно. Естественно. То, что ты даешь народу, то, что ты делаешь, понимаешь? Чтобы знали, то, что это твое. А мне чисто, да, интереснее? Мада не интереснее, просто я один раз хочу попробовать, и все. Все, фаҳмо. Гап нест. Чӣ дар бораи Доди Худо чӣ фикр мекунӣ? Доди Худо як мардаки чизе, да, бугум, хирадманд, можно так сказать. Минусш чия? Минусш ҳамяе, ки бисёри баъд хок мезанад чон МС, да. Там всем почти, там всех рэперов, которые у них есть подписчики. Мужчина должен просто не то, что всегда в камере сказать там: «О, лучше все хорошо там», да, или там бахшиш у всех. Он не обязан там, понимаешь? Он много чего для всех сделал. Для всех рэп-тоджиков много чего сделал. Хок задан. Хок задан. Яъне хок задан метарса, мақсад дига. То, что он подписчик дора, подписчикои ӯро аккурат мекунанд, ӯ наметавонад, короче, там типа туда-сюда и бачо. Чисто бизнесмен. Ну, чисто бизнесмен, дар фикри бизнес кадиса, лекин ба ҳар ҳоле бояд мардак, мақсади гап, ҳамчун ман осуждать намекунам ӯ акара, ӯ акай да ма, мақсад, ма ӯро, мақсад, мешиносам. Ма ӯро ҳамчун як бизнесмен мешиносам, ну, ба ҳар ҳоле ҳамчун инсоне, ки қати ма чақчақ мекунад, как хирадманд за пределы камера, мақсад, мо чақчақ мекунем, ӯ дигар инсонай. Ӯ бояд ҳамун гапе, ки дар дилаш дора, бояд ҳамун оиди ҳамун чи бага. Фикри ма ҳамя. Ӯ намега, ман мегум. Ман да плевать дашо немиси, ман мегум. Худ подписчикам дошта боша. Барои ки чизе ҳаст, ман ҳамура мегум. А ӯ метарса, фақат шафшаф мекунад. Барои шафтолу гуфтан дар кора, тамом. Ту мобайни 6 моҳда, ну, 7 моҳда примерно 70 000 подписчик ҷамъ кардӣ. 70 000 подписчик ҷамъ кардан, братан, 7 моҳда и ҳар як кас. 7 моҳ не, даже меньше. Якум видеои конкурс дидам 7 моҳ пеш. Ман конкурс кардагӣ нестам. Тамошо накардам, не, ки оиди конкурс чӣ гуфтагӣ, брат? Ҳа, ма дело в том, что затерять кардагӣ. О, ма уже конкурс, короче, хеле кардагӣ будам. Ман фикр кардам, ки ту, ман тамошо накардам, ман фикр кардам, кадом конкурс кардам, хеле сар кардагӣ, значит, ту ҳақорат кардагӣ. Ман ҳақорат не, именно ҳамаша неу, мисол, определённый ҳамҷо одаме, ки, мисол, конкурс кардагӣ будам, аммо ду одам, се одаме, ки, мисол, фреб кардагӣ будан, нагло фреб кардагӣ будан, қапиданшона, дурӯғшона, моментое, ки дурӯғ қапидан, мара видео рӯй мекардан, ман ҳамура о натури, мисол, хел карда будам. Остальные ҳамаша не, мисол, определённый одамое, ки ман оҷа гуфта будам. Хай, ту бо ғайр аз сум харизма дорӣ, чӣ хита камера дасоз чувствовать мекунӣ? Барои, например, як одаме, ки ҳозир савол метиҳад, чанд сум бояд расход кунад, ки ютубда 70 000 подписчик набрат кунад? Общий там ютубда чанд сум расход кардагӣ? Ма общий ютубда Общий ютубумда, ҷура, қариби 1 миллиону 700 рубли русӣ ман расход кардагиам. То есть где-то Это еще фақат крупный расход ма ҳисоб кардистам ма, без никаких ходите там мелочами там и так далее, только крупный расход. Но не всех желаю, чтобы они тоже там потратили там кучу баблу, чтобы зарабатывали там или там подписчиков набрали. Можно без расхода тоже делать, ну, там с определенной суммы, например. Аму а ютуб чӣ вывод кардӣ? Чӣ як, например, ам ту 7 моҳ ҳози ютуб даи, ну, даже зиёд, камтарам, 7 моҳ ютуб даи, полгода ты, скажем, в ютубе, какой у тебя самый главный вывод? Чӣ маслиҳат бироварди амуҷа? Чӣ вывод бироварди? Як маслиҳат дигае, ки хеле ки гап дар ҷае, ки нигоҳ, брат, ҳам видеои мара 600 одам, 600 ҳазор одам тамошо кардаги батла. Агар ҳамин 600 ҳазор одам, мисол, хотя бы 100 ҳазорш, 200 ҳазорш подписаться мекард, бо хеле беҳтар мешуд, да, мақсади гап. Ну, ба ҳар ҳоле мебидорам, мебинанд, хайҳо кадай дак фалонш кунам, мақсад, дальше меран ку бисёруш, бисёр одамош меран. Ҳаму видеоро бида, 100 ҳазор, 200 ҳазор просмотр гирифта. Агар ҳаму ҳар як бори подписаться кардан бигиран, ҳаму количество зиёд мешавад. Ма цель ам ҳамин буд, ки 1 миллион подписчик бояд ман зиёд кунам, мисол, бигӯянд, ки ҳо будай, ки якта Тоҷикистон, ки на, мисол, тем более расход кардеста, ҳам, мисол, ин қадар подписчик дора, хаша бизана. Цели ту, мақсади ту 1 миллион подписчик кардан, правильно? Хуб. Ҳози ближайший год а ютуб чӣ жда дорӣ? Чанд сум кор кардан ё фақат мақсад бида? Ҳаст одаме, ки ду намуд одаманда ютуб медоранд ку. Ҳаст мухлисе, ки, то есть одаме, ки айнов сар мекунад, мегӯяд: «Мақсади ютуб даромадани ма и сум кор карданае, неважно, 5000 подписчик дорум, 10 000, гӯш кунам». Ҳаст одаме, ки мегӯяд: «Ма да сум важно нестай, ма да имя важный, ма да важный номуму». Баъд чӣ, ози чӣ мегӯянд, чтобы хорошее имя было, номи я номи нек монаву, как называется на русском, блин, я забыл, хорошее, имидж. Имидж, имидж, имидж. Як имиджи соз, як имиджи соз кардан. То есть як кас медорад барои имиджи соз кардану ном кардан, як кас дига барои сум кардан. Мақсади ютуб дар донаи ту? Айма сум кор кардан набуд. Набуд и нест. И нест, барои ки и пуле ки ютуб мета, ма ози бугум, бисёр механде. Саволи ман: чанд, ну, чанд сум як моҳ? Так, был момент, что там 20 тысяч рублей был момент месяца, там был где-то там 40 чем-то. Максимум. Вот, максимум. Вот батли ралик МВБ да кардан, да, мисол, канали ма, мисол, ҳамун моҳ 1200 доллар кор кард, если не ошибаюсь, 1200 доллар. Ай ҳама бисёри бисёр як моҳ омад, 1200 доллар кор кард. 80 000, да, где-то, короче, да, картаи ма омад. Ай ҳама пули бисёр, тамом. Ира просто бисёри одамо, уна, мисол, ҳастанд одамое, ки тоҷикиро ба тоҷикия хеле перевод мекунанд, мешинанд. Ма ира постоянно бояд бугум. Панҷ батлери репи тоҷик, ки ту барои ту во зуранд. Панҷ батлери репи тоҷике, ки барои ту во зуранд. Ма да спискам хат задагим, чанд даша, вайшам ном бигирем ё ки не? Не, барои ту хатзадагиата метавонӣ гӯй, наметавонӣ, метавонӣ нагӯӣ, но бояд ту ҳам батлере, ки панҷта мегӯй, во реально достойный бошанд, барои ту зур бошанд. Неважно, конфликт дорен мобайншон, надорен, ҳеҷ чиз фарқ надорад, и просто со стороны як мнение тия. Смотри, батл разный бывает, брат. Батл. Тоҷик. Не, батл тоҷик фаҳмидам. Просто версус батл, BPM батл. Да кадом бураш? Тоҷикистон ба иқа бози разница нест ҳам. А, разница нест, то есть. Батл версус. Хорошо. На первом месте это для меня Степа. Самый, Степа? Да, Степа, который самый вот это уровень. Второй Ленмастер, Ленмастер дуюм. Да. Третий кто будет? Райдер был, я его счерк. Райдер агар ҳам ту гири, агар ҳам созу хи. Со, не, не, соз мекна батл, не, не то, что она мекна, просто ма вая хат задам аз спискаи худам, ҳамчун рэп, ҳамчун, ну, ҳамчун ма отношение, короче, кадан будам. Хай, дальше. Баъд кия бу? Чисто да по версус биги, агар ралик мада интересный шуд. Мада интересный шуд баъди ҳамин батли кадагиш. Так, бу кияй? Нав сета шуд. Панҷта намеброяд? Намебро панҷта. Хай, агар мисол ози поколение нав бигирам, агар бигӣ, Десантурам созай. Десантурам созай. Баъд кияй бо якти дига уҷа? Як каси дигам ҳаст. Бастер. Дидагиша? Урам созай. Бастер Стрит Старсай, правильно? Демо, Бастер ҳардаш почти, ну, Бастер болитарай, да, болотарай. Бастер ай Демита. О, уровень камтар болай, рост мегӣ. Хайна, давай, допустим, короче, Бастер. Да. Гап нест. Ака, панҷ рэпери тоҷике, ки барои ту зуран, топе, неважно, старая школа, новая школа, панҷ рэпере, ки ту да зуран. Так, панҷ рэпери зур будагӣ дар Тоҷикистон, ман масалан чиста гӯш мекардаги одам, Мастер Исмаил. Это до сих пор гӯш мекунам, натуре. Дем, короче. Як перебивать кунам, ба фикри ту, трекои наваш ҳози фарқият дорад? Безебтар не, чем рӯз пештар? Если честно, пештара лучше был. Пештара лучше был. Ну, сейчас он как такой стал немножко как агрессивный, да, ну да, ну, агрессивный стал за то, что все там просрачено на рэпе таджикском, поэтому он немножко такой уже. Вы с ним общаетесь? Я там пару раз с ним общался, если честно. Все. Так, второй — это то, что я слушаю, опять же. Ки? Это Степа. Степа как Да. рэпер гӯш мекунӣ? Как рэпер гӯш мекунам уже. Как музыкант Мастер Исмаила гӯш мекунам. Степа. Баха 84-ра гӯш мекардам. Так, Исуайра гӯш мекунам. Панҷмангиш як касе ҳаст, яке ӯро ман намехоҳам бугум амшо. Хай, бугу хи. Бугум, бишносанш, кай. О. Хидма. Бахира нахонди кура? Так получается. Просто, медони чи, ма хидм дам дурим, чи хеле хидм ба хидм фикр мекунам, тамом. Хидм барои хидм мехонам. Хидм барои хидм. О. Саволи охирон: орзуи аз ҳама калонтарини ту дар ҳаёт, и на русском скажем, твоя мечта в этой жизни, самая главная, какая? Моя мечта. Метавонӣ тоҷикӣ, ту русӣ, неважно. Так, если честно, очень сложный вопрос задавал. Ну, мечта — это когда у тебя семья всегда рядом, и твои дети рядом. И модар самое главное. Ну, и важный чизай ҳаёт, да? Да, важный чиз, да, мақсади гап. Мечтаи ман меяд, ки мақсад ман мехоҳам хандара дар лабои ҳамаш бинам. И, то есть, там деньги, там слава, это как бы уже ни к чему, да, вот на самом деле. Бывает момент такой, если, ну, здоровье и вот семья самое главное, которая у тебя есть рядом, близкие люди, которые у тебя есть рядом. А вот что-то такое материально, может, мечтаешь, ягон чизе, ки А материально, то есть я хочу, например, да, как сказать тебя, чтобы у меня миллион подписчиков было. Это и чтобы, мечта да, тоже, да, да? Ну, мечта тоже получается. Я когда-то мечтал, чтобы там Мерседес покупаю, тут, понимаешь? Тоже это, ну, если к целям идешь, то есть это все у тебя получается. Я хочу там побывать во всех уголках мира, понимаешь? Мне это интересно. В чем сила? Желание. И то, что ты хочешь. То есть сила в том, чтобы двигаться. Двигаться вперед. Никогда не надо поддаваться. Я то, что ждал там, тебя слово, потому что ты, ман додам, ки весь интервью, чикадики, ты сказал о том, что мужик должен держать свое слово. Мне показалось, что ты скажешь, что сила в слове. Ну, в слово, то есть, да. Тоже, да. Ну, все то, что То есть ты такой да. пацан, ровный пацан, который из района, и он А, всегда нет, держит ну, свое слово. Не то, что с района, который там мне говорят, там, гангстер и так далее. Нет, Нет, не, это не в плане, это просто дело в план в том, что бывает, у каждого есть ошибка. Самое главное за них ответить и Принимать их. Принимать их как тот человек, который ты этого допускал, понимаешь? Вот это самое главное. Но если какие-то ошибки я допускаю, и я уже постараюсь, чтобы этого ошибки у меня не было. То есть не повторили эту ошибку. И поэтому, ну, я не говорю, что такой святой такой какой-то без ошибок. Все люди с ошибками, ну, как-то надо исправить их и идти на нужном направлении, все. Сунаджон, спасибо тебе большое, раҳмати калон, ки Гап неста. Розӣ шидӣ барои Гап нест. Интервью. Аз тарафи мо ягон хатогӣ бошад, бахшиш. Хатогӣ ҳамея, ки долго намесидам Питер мери. О, бо мебиём. Да, гап Бо нест. мебиём.